салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо мебошад. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. як мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6995, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаи механика дар амҷосои мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чашкаҳош тоза, кафидагӣ не, аккумулятор нав, 4 баллон нав қарор дорад. ин мошин дар хуҷанд. нархи мошин 23000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 158000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 65 00 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. доям мошини фурӯши мо BMW M5 мебошад ки соли барориш 2008, объеми мотор DV5, сӯзиш вориш бензин, коробка передачач автомат дар имҷосои мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин беҳтарин аст, ягон камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ вабше надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 100000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 688000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 01 11 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Daewoo Nexi мебошад ки соли барори 6995, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷосои мошин аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавои навай, магнитофон колонка нав, 4 баллон нав, газ, бензин ҳардаш кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 13000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 89000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 08 73 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999, объеми мотор D, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар амҷосои мошин аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин на панава, ягон ҷои харошидагӣ вабше надорад. қарор дорад ин мошин дар ёвон. нархи мошин 80000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 551000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 93 55 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6998, объеми мотор D, сӯзиш вориш бензин газ, коробка передачаш механика дар амҷосои мошин аст. Mercedes Benz 1998 сол, мотор D, хадавои 100%, мотор 100%, коробка 100%, авагреф сиденӣ. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 66990 сомонӣ ба рубли озира гардонем 460000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 920 09 99 55. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо ВАЗ 2107 мебошад ки соли барори 2007, объеми мотор 1.6, сӯзиш вориш бензин, коробка передачаш механика дар амҷосои мошин аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ вабше намеёвӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 11500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 79000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 37 03 00 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мо Toyota Corolla мебошад ки соли барори 2010, объеми мотор 1.8, сӯзиш вориш бензин, коробка передачаш автомат дар амҷосои мошин аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. дар Тоҷикистон ҳай кардагӣ нест. мошин вабше гаштагӣ нест дар Тоҷикистон. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115200 сомонӣ ба рубли озира гардонем 793000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзиш фурӯиш бензин, газ, коробка передачаш механика дар намҷузҳои мошин гуфта аст. Мошини фурӯшӣ алиш мешавад бо Opel Astra G хачибек коробка автомат бошад, болои сумметӣ ҳам қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 261 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 72 41 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.